ассалому алайкум дӯстони беҳтарини ма. Ҳама каса хуш омаден ба канали ма. Умедворам ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастен. Ва рӯза видеои мо бошад намихел ай тайёр кардани асалчой сар мешава. Асалчой ё ин ки лимончой барои нами грипп. Чӣ хеле ки шумо ай овозум фаҳмидесен. Ма гриппом беяд гриппи сахт қабидагиама. Барои ҳамин корум фақат амхе малиначойхӯрӣ, асалчойхӯрӣ, наботчой, лимончой намихали. Барои ҳамин камтарак барои шумо навор кардам. Ва барои чӣ гап мезанам, ай сари видео духтаро як сумка алишидагӣ будай дар аэропорти Сочи. ҳамра суратша мондагиам, рақаморо мондагиам. агар ягон нафари аз шумо ягон маълумот дошта бошен оиди ҳамин сумкаи алишидагӣ, метавонен ки ин рақамошон ҳастай. баъд рақамои ин сумкаам рақамош ҳастай. метавонен ки занг занед. инҷа гӯшт овардиам барои шашлик. насиб боша. я ҳавли чаем. мерем ҳамҷода шашлик мекунем. тарзи тайёр кардани шашликам барои шумо нишон медиҳам. инҷода як донаи дига мурғ дорем. инҷода боша чизое ки мариновад мекунем. ва камтар мазза нест. шавҳарам биёям хучон тайёр мекунам. баъд чӣ мекунем? баъри шумо навор мекунам духтаро. дар инҷа аллакай шавҳармай кор омадан. гӯштора майда реза мекунам. баъд зираву намак, приправа барои шашлик ҳамаша якҷоя карда дар гӯшти майда кардагӣ якҷоя мекунам. дар инҷа 6 кило гӯштай. агар ки ягон 1 килош устуғон буромада боша, агар гӯшти лаҳм наёфтем, ҳамхел гӯшти устуғондор не ки хелка устуғоншам бисёр набуд. 1 килош агар устуғон буромада боша, значит 5 кило гӯштай. дар 5 кило гӯшт 4 дона пиёз пуст карда реза карда якҷоя кардам дар мариноваташ. баъд 2 дона лимона обша. баъд 3 қошуқ уксус, як оби 1 литра шамбари ҳамтари. ҳамаша якҷоя карда мемонанд, меиста руша мепӯшонам то пагоҳ. як шаб меиста хушрӯ мариновад мешавад. духтаро ин видеоро ман накадестам. ин видеора рақия кадестай. барое ки вақта ман хеле температура доштум, натонистум дига видео карда. ҳарчи рақияҷон гирифтай баъри шумо навор кардай. инҷода пиёза реза карда дар рӯи ҳамин гӯштое ки приправаоша аллакай кардагиам. приправа, намак, мурч, зира, амиха чизоша кардагиам. пиёз мекунам. баъди боша вақти шамбари андохтана духтаро навор накадай рақияҷон, барое ки памяти телефон пур шидай. ҳар бор памяти телефон пур мешавад. ман худам удалит карда видеои пешинара бо ай сар видео мекунам. хай рақияҷон ки сарфам нарафтай. видео накадай ҷои шамбари андохтана. хай ҳеҷ гап нест. шумо як дона шамбария бигирен, бидозен, тамом. ина духтаро ин падаркаи шавҳарам. ира дар рақияҷон овардиам. ва чӣ хел мешавад ама падарка мебиёрам рақияҷон мемонад. маҳфуз шудак дар рақия? раҳмат нагуфти ко. гӯи кунени падарки мо чие маълумае ки гилаю. ина гила хай ҳуй кадем. се тарозаи сир. фазо раҳмати калонҷон. и айма и чупа-чупс ай рақия. буги падарката. ден раждани ман ай падаркаи ту. дар инҷа боша падаркамона қабул карда тайёр мешавем барои рафтани ҳавлӣ шашликпазӣ. ҳарчанд ки мара қадар маззаам набуд,
силфа будам. Неким агар намерафтум беҳад фарзандам зиқ мешиданд. Барои ҳамин ами касалима як тараф монда, гриппа нигоҳ накарда хиста ҳамроҳи ами фарзандо ки ҳамиё зиқ нашаванд гуфта қачиён рафтум. Неким рафтанам хуб шид ки боду ҳавои тоза иқа ҳамуҷада айсар то бегаҳа саҳарам набуд, соат 11 буд чанд буд, аллакай давҷа расидем. Инем хеле боду ҳавои тоза бо барои мо ҳамрӯз ҳам хе ҳавои хушрӯ, ҳавои офтобие карда ки хе хушрӯ шашлик тайёр кардем. хурсанд ҳама қиса. Ина нигоҳ кунед, айҷа бо поиз мегузашта, ай пеши ами ҳавлӣ бачаҳоми чизоро дидагӣ не, ҳама каса истодаям нигаҳ доранд. Инам хел хай шашликора ҳамаи мо метавонем дасти меандозем мо. Баъд ҷода кумраловай ҳам хел мемонем, алови паста тайёр меша. Инам хел як сархончаи як майда чаҳак тайёр кардем. Ҳама каса дар боду ҳавои тоза, аҳли оила зодрӯза бениҳоят зур гузарондем. Ҳама хурсанд буд. Miktar dolan gidiş. Aynen şahane olsa. Maşa kitap şu. Tam kapı değil mi? Kayıkan. Hani kapı? Elhamdülillah ha? Yeterli mi? фарзандомда беҳад маъқул шид, боду ҳавои тоза, ҳавлӣ. Барои ҳамин гуфтестиянд ки тез тез бирем ҳавлӣ. Баъд авҷа и ҳавлида печка алов мекардиянд. Бачаҳо ҳам хурсанд рафта печкара алов кардистиянд. Мега иқа гармӣ метия форидашона. Инаҷада аллакай мо чанд бор пухта гирифтем, хӯрдем, сер кардем, зиёдтӣ кард. Иҷада камтарак шашлики мурғиам будак. Мариноват карданша чӣ нашид. Видео накардем, барое ки памяти телефон пур шидагӣ буд. Рӯқияҷон видео накарда. Дар инҷа хай шашликҳои мурғиам тайёр шид. Инам хай гармакак хӯрданд. Дар инҷа аллакай ҳама кору бори мо дар ҳавлӣ тамом шид. Оҳиста оҳиста мо хонамон рафтестем, квартирае ки меистем ҳамуҷо рафтестем. Баъд духтаро дар инҷа нигоҳ кунед, ай тараф моҳтоб ромадагия, ай тарафи дигар боша офтоб нав ромадестай. ҳам офтобо мо дидестем, ҳам маҳтоба дидестем. Бо хай камтар барои шумо навор кардам. узри зиёд апа хоҳаракам ки овози ман шумода халал расонда боша. Ман дигар илоҷ надоштум. Хостум ки Рӯқияҷон азочка куна, лекин оташ нахостанд. Барои ҳамин видеом бисёри бад шидагия, ҳамвора бояд монтаж мекардам. хай мара бубахшед. Иҷада шашликҳои мо зиёдтӣ кард, хона овардем. беҳтаринакҳои ман ай ҳамаи шумо миннатдорам. аз замин то осмон. Ина дар рӯзи зодрӯзам 9000 нафар шидем. И ҳама бо дастгирии шумоай. Иҷада боша апау хоҳаракҳоем ки мара табрик кардем. ҳазор раҳмати калон. Кадомеро ки табрикот шад
در کانال مونده نتونستم. عذر زیاد میخوام. چقدر زیاد و چقدر من خرسندم که شما را دارم. خدا را هزاران بار شکر میکنم که شما در بری من هستین. من همه شما را دوست میدارم. هزار رحمت کلام برای دعاهای نیک، برای تمنیات های بهترین. من به نهایت خرسندم که قدر مرا دوست میدارین. خداوند همه شما راضی باشه. برای یک دل به دست آوردن چقدر هنر در کاره. نیکن بینین که قدر 9000 نفر ما تونستم که دلشون به دست بیارم. این همه اپا و خورکای من، همه تون بهترین اکای من. هزار رحمت کلام که تا این دم همراه ما هستین، مرا پیگیری میکنین. یک جهان تشکر. خیر تا ویدیوهای آینده.